Саволи дигаре ки бародарони азиз ва гиромӣ инҷо омадааст, гуфтанд, оё инсон барои душмани худро аз байн бурдан агар худша тарк кунад, оё ҳамин аз нигоҳи дин дуруст аст ё не? Бародарои азиз ва гиромӣ, шумо агар аҳамият дода бошед, дар давлатҳои Сурия, дар давлатҳои Афғонистон, дар Ироқ, дар бисёре аз давлатҳои ҳатто ҳамун аврупоиам як нафари мусалмон аз ҳамун моддаҳои тарканда истифода мебараву гӯем худша метаркона ва ба сабаби аз байн рафтани худшам чандин нафарҳои дигарам кушта мешаванд ё дар худшам ки набошад, мисол дар мошинҳо мемонанд, дар халтаҳо мемонанд. Хулас як байни оммаи мардум дар таркиш мешававу чандин нафарҳое аз байн мераванд. Оё ҳамин мақсад аз нигоҳи дин ҳукмш чи аст? Бародарои азиз ва гиромӣ, агар бародарое ки гӯем аҳли донишу аҳли илм бошанд, шумо ҳатто дар ҳамин интернет шумо нависен ки ҳукми инфиҷор ё интиҳор, ҳукми ҳамира нависен, шумо бинед ки аз тамоми олимҳои рӯи олам барои шумо чӣ ҷавоб медиҳанд. Ҳаст ҳам баромади зинда, ҳам фатвоҳо ҳам берун мешавад, метавонед ки аз он ҷо ҳам шумо дарёб кунед. Хулас аз нигоҳи дин ин кор, бародари азиз ва гиромӣ, нодуруст аст. Яъне ҳеҷ гоҳ барои душмана ё ин ки барои гӯем дар мубориза ғолибията ба даст овардан аз роҳи тарконидан, аз роҳи мақсад дар оммаи мардум таркиш додан, инҳо нодурустанд. Биёед ман як чанд оятеро барои шумо мехонам. Бинед, Аллоҳи меҳрубон дар сураи Нисо ояти 29 мефармояд: вало тақтулу анфусакум инналлоҳа кана бикум раҳим. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд шумо бо дастҳои худтон худтонро нобуд накунед ва донед ки Аллоҳи меҳрубон ба шумо бисёр меҳрубон аст. Яъне дар ҷони худат ҷабр накун, бар сари худат мушкилоту сахтӣ наёр. Аллоҳ мегӯяд ман бисёр ба ту меҳрубонум, ин корро накун. Яъне ин далелҳо қатъи бародарои азиз, уламои дин аз ҳамин оятҳои Қуръон истидлол мекунанд ки ана ҳамин кори тарконидан ва мардума, мисол оммаи мардума аз ҳисоби ҳамун таркишое ки мешавад нобуд кардан нодуруст ҳай мегӯянд, гунаҳгор мешавӣ. Аллоҳра амрша поймол кисай. Худо мегӯяд вало тақтулу анфусакум, шумо нафсҳотонда зиён наёрен ё шумо худотона ба ҳалокат нарасонед. А ту мекунӣ. Оё ҳамин нофармонӣ намешавад? Дигар бародари азиз, Қуръон бародар, сураи Нисоро мебинем, ояти 93: ва ман яқтул муъминан мутааммидан фаҷазоуҳу ҷаҳаннаму холидан фиҳо ва ғазиба аллоҳу алайҳ ва лаъанаҳу ва аъадда лаҳу азобан азимо. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, ҳаргоҳе ки шумо як муъминеро ба қатл мерасонед, ҳатто ғайри муъминам иҷозат нест, бародари азиз. Оли ман дар давом агар имкон шавад ман барои шумо мегӯям, ҳатто ғайри муъминам нодуруст куштанаш. Вақте ки шумо мегӯям муъминеро агар аз байн мебарин, ҷазои шумо ҷаҳаннам аст. Якум, яъне шумо ҳатман дузах меравед. Ду, холидан фиҳо, дар даруни ин ҷаҳаннам барои ин хуни резондагит ту доимӣ мемонӣ, мухалладӣ дар дузах мемонӣ. Се, ғазиба аллоҳу алайҳ, дар ҳамун дарун азобам ки бикашӣ, бо дар болои сари ту ҳамеша ғазаби манай, Аллоҳ мегӯяд. Чор, ва лаъанаҳу, инсонҳое ки даст ба куштор мезананд, даст ба анамтари таркишо мезананд, Худо мегӯяд ё дар лаънати мананд. Ва лаъанаҳу. Панҷ, ва аъадда лаҳу азобан азимо. Замоне ки ту агар гӯем худта тарконидӣ ё гӯем ки дар ҳамон оммаи мардум даромадиву бо ҳамон маводҳои тарконда таркананда ҳамаро нобуд кардиву худам аз он ҷумла мурдӣ, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд вақте инҷа пеши ман меой, барои ту инҳоеро ки ман хондум, бо дар охир Аллоҳ панҷум чӣ гуфт? Гуфт азобҳои дарднок ва азобҳои гуногуне тура интизорай. Яъне ба як шакл фақат азоб наметавон, бо азобҳои дигарам тура албатта домангирд мешавад. Бародарои азиз ва гиромӣ, паямбари гиромӣ гуфтанд: ман қатала нафсаҳу бишайин уззиба биҳи явма алқияма. Ҳар касе ки бо кадом роҳе, бо кадом роҳе як нафареро вақте ту ба қатл мерасонӣ, хуни ӯро вақте мерезонӣ, Аллоҳи меҳрубон гуфт ҳушдору дод ки ҳатман барои ин хуни резондагит назди ман азоб мекашӣ, азоб мебинӣ. Яъне ин хун, бародари азиз, қадр дора пеши Аллоҳ, ин хун қимат дора пеши Аллоҳ. Паямбар мона бинед чӣ мегӯяд? Мегӯяд валлази нафси бияди, қасам бар он худое ки ҷонам дар дасти ӯст, лақатлу муъмин аъзаму индаллоҳи мин заволи дунё. Имом Насоӣ ривоят мекунад, мегӯяд як мусалмоне ки аз байн меравад назди Аллоҳи меҳрубон, мегӯяд медонед, мегӯяд ки ин бузургтар аст аз оне ки як дунё аз байн равад. Як муъмин аз байн рафтан, мегӯяд ин мегӯяд болотар аст аз ӯе ки як дунё аз байн меравад. Қадри як муъмин, бародар азиз. Дигар ҳадис: ман қатала муоҳадан. Бин, муоҳад анамун нафарҳое ҳастанд ки бигем бо шарту бо шартномаву бо шароит қатъи мардуми мусалмон зиндагӣ доранд. Яъне мо дар як гӯшаа ки ватанмон бигем, барои онҳо ҷой метем, шароит метем, агарчи онҳо ба исломи мо, ба Қуръони мо, ба пайғамбари мо ҳеҷ эътиқоду наздикӣ надоранд. Мега агар як нафаре амро агар шумо аз дунё бубарин, лам ярих роиҳата алҷанна ва инна риҳаҳо туҷаду мин масиратин арбаина оман. Имом Бухориро меорад, мегӯяд бӯи ҷаннат ба машомтон намерасад, агарчанде ки бӯи ҷаннат аз фосилаи 40 сола дур ба машоми ҷаннатӣ мерасад. Лекин нафаре ки дар дунё агар анами ба таркиш тарконидан ё ба воситаи ҳамун моддаҳои тарконанда як омаи мардума аз байн бурдан ё нафареро ту хунша мерезонӣ, ӯра ба қатл мерасонӣ, вақте ин корро анҷом додӣ, пайғамбар гуфтанд ки бӯи ҷаннат ба машомат намерасад, агарчанде бӯи ҷаннат ай 40 сола роҳ ба машоми бандаҳои худо мерасад, лекин ту аз ӯ бӯи ҷаннат маҳрум ҳастӣ. Бародарои азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан имрӯз дар дунё яъне ҳамин таълимот ҳаст. Ҳатто олимҳову донишмандои махсусе барои худ мактабе доранд, ки гӯем аз хурдӣ аст ё гӯем ҳатто нафаре ки ҳатто илме надорад, инҳоро омодаи ҳамин мекунанд, ки мақсад меравӣ дар фалон ҷо таркиш мекунӣ ва ту баъди таркиш дохили ҷаннат мешавӣ гуфта, барои ӯ чандин бо далелҳову ҳуҷҷатҳое меоранд ва ин мард вақте меравад даст ба ин кор мезанад. Бародари азиз, дон ки ҳукми ту анамун чизе аст, ки ман барои ту хондам. Чаро ҳамун мардаке ки худаш тура далолат мекунад, чаро ҳамун марде ки тура ба ҳамин роҳ мебарад, чаро худаш намеравад? Агар ҳамира хотимаш ҷаннат бошад, хотимаи ҳамин кор гӯем ризогии Аллоҳ бошад, чаро худаш намеравад? Оё Худо ҳамин қадарак ақле надода, ки ҳамира ту дарк кунӣ, ки чаро ҳамин ҷаннат агар дар ҳамин тарконидан бошад, дар ҳамин куштани мардум бошад, чаро ҳаминҳо худшон намекушанд? Чаро ҳаминҳо худшонро наметарконанд? Чаро бояд ман равам? Маълум аст, бародарои азиз, ки пушти ҳамон мегӯянд коса ним коса. Анаминай, бародарои азиз, ки шумо фиреби инҳоро мехӯред. Ва дар ҳама давру замон, бародарои азиз, донем, ки аз номи ислом суистифода мекунанд. Ислома барои худшон як васила, ислома барои худшон як восита қарор метану ҳамин вақте ки ҳамин баромад мекунаву вақте оятҳои Қуръон овардан ки мегирад, ҳамин мардуми мусалмон, ки дар дарунаш як қабулият ки дорад, дар хуну рагу пӯсти мо ки дин ҳаст, муҳаббати Аллоҳу расул ҳаст, дар ҳол мо, бародарои азиз, фирефта мешем, дар ҳол мову шумо дода мешем. Барои ҳамин ман ин суханҳоро барои шумо гуфтаистам, ки то агар гӯши ҳамин гӯша ҳамин сухани маро гӯш кардӣ, вақте дар доми инҳо задӣ, вақте ҳамин хел мавъизае барои ту кардан, ки анамин кора кун, ту савобу подош мегирӣ, барои ӯ бугӯ, ки барои чӣ ту худат намекунӣ? Биё, ту якум пешпеш бира, ма аз пушти ту. Биё, аввал ту худта битаркон, ман бинам, ки ҳамин гапи ту ҳақиқат дора ё не, баъд ман аз пушти ту худма метарконам. Ку бин, ҳамун мардак гапи тура мегирад. Бародари азиз, агар ту дар ивази сухани ҳамун ҳамин гапа бугӯ, ҳамуно ба дасти худшон тура мекушанд, барое ки мегӯянд, ин аллакай мактаби моро аз байн мебарад, ин ҳиллаву найранги моро аз байн мебарад. Аз ҳамин лиҳоз, бародарои азиз, гуфтаистам, дар ҳама давру замон ҳамин хел карданд, ки исломи мо пешравӣ надорад, исломи мо дар чашми мардум мақсад ита зебо наметова. Ана аз пушти анамин нафарҳое, ки фақат аз дин, аз ислом, аз шариат, аз ҳаминҳо суистифода мекунанд. Бародарои азиз, Аллоҳ бисёр як неъмати хуб дода, неъмати ақл. Оли бинед, тамоми ҳамин дунёра ё як мулка ақл қатъи обод мекунӣ, ақл қатъи пешравӣ мешавад. Анамун неъмати ақл аст, бародарои азиз, ки бисёри давлатҳои Аврупоро бинед, чӣ қадар пешравиҳо карданд. Ба чӣ мисол муваффақиятҳо расиданд? Ҳамаш ай рӯи ақл, ай бародарои азиз. Барои ҳамин неъмати ақле ки Худо ба шумо додае, бо шумо имрӯз Худоро шукр бигем, ки воизо ҳастанд, доиёе ҳастанд, ки барои шумо мерасонанд. Инҳо гапҳои инҳоро қабул кунед. Инҳо ба хотири Худо гуфта мешавад. Инҷа ягон мақсад ғараз нест, ба валлоҳи биллоҳи таллоҳӣ ҳеҷ ғаразе нест. Анами чизҳоро барои худтон бисёр дар коре, зеро замони имрӯз аз шумо бисёр истифода мебаранд, бисёр истифода мебаранд. Дин, бародари азиз, дини ислом дини хушунат нест. Ин дин дине нест, ки фақат кораш хунрезӣ бошад, фақат кораш куштор бошад, фақат кораш мақсад бо роҳи баду бо роҳи мисол нодуруст бурдани мардум бошад. Ин дин аз зумраи ӯ динҳо нест. Магар анамин нафарҳое пайдо шуданд, ки дина дар чашми мардум ё дар ҷаҳон ҳамин хел муаррифӣ карданд. Шумо бинед, вақте дар сулҳи Ҳудайбия паямбармон эҳром бастанд, ҳатто қурбониҳошона гирифтанд. Таърих мегӯяд, 1500 саҳоба қатӣ наздики Макка омаданд, хостанд, ки ҳаҷ кунанд, лекин замоне ки ҳоли Макка ки фатҳ шидагӣ набуд, дар дасти мусалмонҳо ки набуд, аз унҷа намояндаҳо омаданд, гуфтанд: не, иҷозат нест, иҷозат нест, гуфтанд. Яъне паямбари гиромиро намонданд, ки ҳаҷ кунанд. Ва дар ҳамун ҷа гӯем як сулҳнома нависонда шид байни гӯем мардуми Маккаву байни мардуми мусалмон. Баъзе ҳамун пунктҳо бигем нависондан, якум, дуюм, сеюм бояд ки имзо шавад. Вақте ки ҳамун ҷа намояндаи онҳо аз он тараф омад, паямбари гиромӣ гирифтанд боло як варақу як коғазеву сулҳнома нависонданд ва дар бари болош нависонд: бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳазрати Алиро гуфт: бинавис бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Вақте нависонданд, намояндаҳои мушрикои бигем Макка гуфтанд: мо раҳмона намедонем, моро ин хел на, фақат ҳамун бисмикаллоҳума бинавис, яъне чизе ки дар мо маъруф буд, машҳур буд, ҳамонро навис, раҳмон нанавис, мо раҳмони раҳима намедонем. Ҳазар нанависон. Дуюм, унҷа нависон: аз номи Муҳаммад, ки расули Худо ҳаст. Гуфт: Муҳаммад ибни Абдулло бинавис, расули Худо нанавис, зеро агар мо расул будани тура қабул мекардем, мо тура мақсад монеи ҳаҷ намешидем, мерафти ҳаҷта мекардӣ, мо бо ту ҷангам эълон намекардем. Мо қабул надорем, ки ту расулӣ. Мегӯяд, паямбар ҳазрати Алиро гуфт, ки бина, ҳамун расули Худоро хат зан. Ҳазрати Али гуфт: ман хат намезанам. Гуфт: мара нишон те, куҷо аст? Гуфт: фалон ҷо аст. Ҳазрат хонда наметонистанд, нишон дод, худаш ба дасти худаш расули Худоро хат зад. Шумо бинем, бародарои азиз, раҳмона хат зад, расули Худоро хат зад. Барои чӣ? Барои оромӣ, барои ҳамун гӯем ки таъмини амният, барои ҳамун аҳд мақсад аҳду паймон ҷои худша пайдо кунад. Бинед, ин дин, бародар, ҳатто пайғамбар расули худо раҳмона хат мезанаду ва ҳамун пойдории сулҳу пойдории амниятша нигаҳ мекунад. Ва ин корҳое ки мешавад, инҳо ҳамаш як нооромиву як ноамниятиву як бадбахтиро эҷод карданай. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, бисёр дар ҳамин масъалаҳо бо аҳамият бошен. Гӯем, фирефтаву Ва бозичаи дасти ҳар як нафаре, ки шумо онҳоро намедонед, шумо онҳоро намефаҳмед, онҳо чӣ мақсад доранд, фақат ба як, гӯем ки, як баромади ӯ ё ба як далолати ӯ дарҳол, бародарои азиз, дода нашавед. Зеро ҳукми дина бинен, исломи мо моро чӣ мегӯяд дар ин масъала. Худои меҳрубон ҳифзтон кунаду дар ҳар ҷое бошен, Худо Аллоҳро дуо мекунем, ки коротонда барору баракат диҳад. Шумо, бародарои азиз, куҷое ки рафтен, ба мақсади чӣ рафтем? Ба мақсаде рафтем, ки як зиндагитона беҳбуд кунем. Ба мақсаде рафтем, ки мақсад, гӯем, дар ҳамун давлатҳо шояд ягон муқимира ба даст биёрен ё дар он ҷо зиндагӣ бардавом кунен, ё рафтем, ки бо чор одами бародари дигарта бари ба як кор таъмин кунӣ, як шароити хуб, мисол, бо барои оно муҳайё кунӣ. О нарафтен шумо барои оне, ки дар он ҷо мақсад, фақат мақсади шумо таркондан, мақсади шумо касеро задан, мақсади шумо касеро маблағша гирифтан бошад.